аз нигоҳи шумо ҳамчун психолог қобили қабуле рафтори ҳамин гурӯҳҳо зан бо зан? дар таърихи масалан муроҷиати ман то ҳол ҳамин гуна шудагӣ нест, ки ҳамагӣ гуфтам ки 3 нафар муроҷиат кардагӣ ҳастанд, ки оно барои сабаби худтона реклам накардану надонистан, яъне ба худатон боварӣ надоред ё чӣ хел ки масалан? сабаби реклама накардан ҳамон нафароне ки як маротиба маблағ гирифтанд, маблағ ёфтанд, чашми посбонҳоро мегузонданду. дӯстон ва бародарони муҳоҷири ман, умедворам хуб ҳастед. барои гузаштан аз граниса мушкилӣ доред, ҳуҷҷатҳоятон буд шуда ҳастанд, тарс дар дил доред, ҳамаи инҳоро ширкати умед бартараф месозад. мошинҳои хубу замонавӣ дар ихтиёри шумо ҳастанд. вақто ки аз номи канали ман гап мезанед, нархҳо ба шумо скидка карда мешаванд. ҳамарӯза мошинҳои хубу замонавӣ метавонанд шуморо ба границаи қазоқистон бурда оранд. шумо танҳо як занг занед, басанда ҳастааст. сухан дар бораи чӣ меравад? сухан дар бораи талаботҳои шахсият меравад. хуб, пул ҳамагӣ барои қонеъ гардондани талаботҳои шахсӣ ҳастанд. пул барои қонеъ гардондани талаботҳои шахсӣ. анака дар талаботҳои шахсӣ дохил мешавад ҳам талаботи маънавӣ, ҳам талаботи физиологӣ, ҳам моддӣ. анакун оно ки талаботи маънавии худро гӯё қонеъ гардонданд, ки дар асл ин талаботи маънавӣ нест. талаботи физиологии худашон ғизо аст ва талаботи ҳамҷинсӣ аст. онро қонеъ гардондан натонистанд ва мехоҳанд ки ба воситаи масраф кардани маблағ талаботи физиологии худашонро чикор кунанд? қонеъ гардонанд. шумо устод дуруст нуқтаи назари он олиму Фрид Кон гуфтед, аз нигоҳи шумо ҳамчун психолог қобили қабуле рафтори ҳамин гурӯҳҳо зан бо зан, мард бо мард? Не, албатта ман ҳеҷ вақт қобили қабул намедонам. дар бештари мавридҳо бемориҳои психологӣ низ аз ҳамин гуна ҳолатҳо сар мезанад, ки инсон шахсияти худро қабул намекунаду як шахсияти бегона, як шахсияти нодурустро қабул мекунад. мушкилоти психологӣ, мушкилоти аслии инсон дар ҳамин шакл мегирад. вақте ки одам мард аст, мардии худашро қабул намекунад. вақте ки одам зан аст, зан бадани худро қабул намекунад. дар натиҷа одам роҳгӯ мезанад дар шинохтани худ, дар қабул кардани худ роҳгӯ мезанад ва дигар бо ҳамон роҳи нодуруст, бо ҳамон роҳи хато зиндагии худро месозад ва меравад. ин нафарҳоро мо метавонем бемор гӯем. аз нуқтаи назари психологӣ пурра бемор ҳастанд, ниёз ба тавобат доранд, ниёз ба масалан намедонам аз ҷомеа дур кардан доранд. шумо қати муроҷиат мекунанд дар ҳамин бораҳо? аз нигоҳи психологӣ шудааст ҳолатҳое ки масалан гуфтаҳои шумо, пешниҳодҳои шумо, идеологияи шумо ҳамин нафарҳоро аз ҳамҷинсгароӣ дур созад? воқеан ҳам як нафаре ки коргар буд, бисёр таҷрибаи бисёр калони корӣ дошт. вақте ки бо як рафиқи дигараш, ҳамкори дигараш ки ҳамин корҳоро оғоз карда буд, баъдан он нафар ки шояд аз донишҳои психологӣ бохабар буд, бархурдор буд, ба он фаҳмондааст ки шумо бояд ки ба психолог муроҷиат кунед. ва сабаби оне ки он оиладор буду, соҳиби фарзанд буд ва худашам дудила ба психолог муроҷиат кард. мо бо ин нафар ҳамагӣ 6 суҳбат доштем. дар ҷараёни суҳбат мо дар муддате ки яъне бо психолог суҳбат мекард, ҳамон рафтор, ҳамон муносибатро яъне иҷро накард. дар муддати 6 моҳ иҷро накард. баъдан боз ҳамин гуна майлҳо пайдо шуд. дигар назди ман наомаду дигар намедонам чӣ шуд. акун сухан дар бораи чӣ меравад? сухан дар бораи меравад ки оё ҳамин идеология, ҳамин суҳбатҳо ба он таъсир кард ё накард. сухан дар бораи ҳамин меравад. ман мегӯям ки ин шаклгирӣ, ин рафтор аз давраҳои кӯдакӣ буд. аз давраҳое буд ки он 5 сола, 6 сола буд ва имрӯз
соҳиби тахминан 45 сола шудагӣ аст, 45-50 даромадагӣ аст. бинед ки дар қариб 40 сол 39-40 соли ҳаёт ҳамин рафтор, ҳамин муносибат шакл гирифтагӣ аст. мо ин муносибат, ин рафторро наметавонем дар муддати 6 моҳ дар таърихи масалан муроҷиати ман то ҳол ҳамин гуна шудагӣ нест ки ҳамагӣ гуфтам ки 3 нафар муроҷиат кардагӣ ҳастанд ки оно барои ҳал кардани проблемаи худ. баъд худамам зиёд реклама намекунам барои қабули ин гуна шахсон. ҳамин 3 нафар ба воситаи чанд мутахассис яъне пайдо карданду бо ман суҳбат карданд. бо ман суҳбат карданам камтар вай аст, маъмуният аст, чунки ман фурсат ҳам якум ки фурсат намерасад, дуюм ки усулҳое ки ман кор мекунам дар Тоҷикистон камтар истифода бурда мешаванд. чӣ усулан оно? психоанализ ва гештальтерапия. яъне ин усулҳое ҳастанд ки барои бо ин усулҳо кор кардан бояд одам бидонад ки психоанализ чӣ аст ва гештальтерапия чӣ аст, бо чӣ кадом усулҳо кор мекунад. вақте ки бо ин усулҳоро масалан сарфаҳм намераванд, баъдан камтар муроҷиат мекунанд. ҳамон шахсоне муроҷиат мекунанд ки аз ин чиз бохабар ҳастанду аз баъзи масъалаҳои психологӣ бохабар ҳастанду боз мехоҳанд зиёдтар худро донанд. ва ин муроҷиатҳое ки гуфтам дар боло шудагӣ ҳастанд, онҳо чунин пешниҳода накардагӣ буданд. сабаби худтона реклам накардану надонистан, яъне ба худатон боварӣ надоред ё чӣ хел ки масалан? сабаби реклама накардан бисёр гуногун аст. барои чӣ реклама ман намехоҳам, нахостам? Чунки дар айни замон талабот ба психолог, талабот ба донишҳои психологӣ бениҳоят баланд аст. ҳар як нафаре мехоҳад ки бо психолог суҳбат кунад. ҳар як нафаре мехоҳад ки дарди дили худро, мушкилоти худро ҳал кунад. вақте ки реклама мешавиду дар ҷомеа худро ҳамчун психолог муаррифӣ мекунед, муроҷиатҳо зиёд ҳастанд, баъдан наметавонӣ ба ҳамаи ҳамон муроҷиатҳо расидагирӣ кунӣ. баъдан ҳолати дигаре ҳаст ки шояд аз ҳисоби масалан боварӣ касбӣ ҳам шояд дар инҷа бошад. вақти худам муҳофизат мекунам, боварӣ касбӣ ҳифз кардан дар кора, яъне аз нуқтаи назари оне ки бехатарии шахсиро, бехатарии психологиро риоя карданам дар инҷа рол мебозад. масалан ман соли 2011 як сол бо мардум бевосита, яъне ба воситаи телефон, ба воситаи суҳбат, ба воситаи газет суҳбат мекардам. дар муддати як сол ман ҳамин хел ҳолате дар ман пайдо шуд ки ман гуфтам ки дигар на психология мехоҳам. ба худатон психолог лозим шуда? на психология мехоҳам, на илми психологияро. чунки вақте ки бо мардум кор мекунед, он эҳсосотҳои манфӣ дар шумо ҷамъ мешаванд. он ниёз худат ниёз ба психолог пайдо мекунад. лекин вақте ки соли 2012 Россия рафтам, дар онҷа ҷаҳонбинӣ дигар шуд. дар онҷа дидам ки ҳар як машварате ки, ҳар як суҳбате ки бо психолог мекунӣ, на камтар аз 1500 рубл масраф карда мешавад. яъне як сеанси оддитарин психологи ки нав кор даромадагӣ аст, 1500 рубл аст. вақте ки ман ин ҳолатҳоро дидам, гуфтам ки ман хела корҳое карда будам, хела корҳое анҷом додам ки агар инҳо ба маблағ гардода мешуд, маблағи ман яъне беҳисоб мешуд. аммо дар муддати 3 соле ки дар Россия будам, боз омӯзишҳо зиёд шуд, тасаввуротҳо дигар шуданд. омадам соли 2015 боз вақте ки ҳавас буд, вақте ки психология дар вуҷуди инсон ҳаст, касбро дӯст доштан ки бошӣ, боз ба ҳамин ҳолат баргаштам. акнун баъди баргаштан гуфтам ки ин Али Аҳмади соли 2011 нест, соли 2010 нест, ин акнун фарқ мекунад. баъдан корҳои яъне арзиш гузоштан ба корҳои худро оғоз кардам. ман нав дарк карде соли 2015 ки шумо бояд психолог ҳамчун ба кори худатон пеш аз ҳама арзиш гузоред.
дигар корҳои беарзиш ба таваҷҷӯҳ накардед, то рӯ наовардед. Устоди азиз, сипоси зиёд. Лекин ман ба интереси дигар ҳаст. Вақте ки масалан падар ҳамҷинсгаро ҳаст ё модар ҳамҷинсгаро ҳаст, ҳамин таъсираш аз нигоҳи психологӣ ба фарзанд чӣ гуна аст? воқеан ҳам як мушкилот бисёр ҷиддӣ ҳаст. Вақте ки падар ва ё модар ҳамин гуна кор мекунад, ҳамин гуна амал мекунад, ман фикр мекунам ки он падар, он модар дар аввал бисёр эҳтиёткорона ин корҳоро мекунанд ки фарзандони худашон ба ҳамин роҳ нараванд. Вақте ки дар хориҷа фарзандхонӣ мекунанд ва фарзандро ки масалан агар ду зан якҷо шавад, фарзанди духтар мегиранд, оҳиста оҳиста ба ҳамин самт онҳоро ташаккул мекунанд, яъне ташаккул медиҳанд ва инкишоф медиҳанд, ба воя мерасонанд. аммо дар ҷомеаи мо ман фикр мекунам ки он падаре ки ба ҳамин беморӣ гирифтор шудагӣ аст, кӯшиш намекунад ки фарзанди худашам низ ба ҳамин роҳ равад. Инро кӯшиш намекунад, чунки хоҳ нохоҳ маънавиёт иҷозат намедиҳад. Лекин рафтор, муносибат, оне ки шаклгирии рафтор ҳаст, агар дар хонаводае ки падар ҳамин гуна бошад ёки модар ҳамин гуна бошад, таъсир ба фарзанд бевосита расида мешавад. Бевосита. Ҳатто мо намедонем шакли рафтори кӯдак ба тарафи манфӣ меравад. Мо намедонем. Ин бад аст. Бисёр бад аст. Бад аст ва дард аст. Дард аст вақте ки ба ҳамин ҳолат рӯ мебиёрананд. устоди азиз, сипоси зиёд барои маслиҳатҳо, барои гуфтаҳои ҷолиб. Лекин мегӯянд ген қатъӣ, вақте ки мард ба мард мекунад, ген қатъӣ мемонад ҳамин чиз. аз нигоҳи психологӣ вақте ки ҳамин фарзанд тавлид мешавад, дар генаш ҳамин чиз бошад ё набошад? албатта бозам дар боло гуфтем ки ба ин саволҳо тиб мебояд тиб ва соҳаи типе ки яъне ба ген сару кор дорад, ҳамонҳо метавонанд ҷавоб гардонанд. ҷавоб конкретӣ аз нигоҳи психологӣ надорад ягон. Аммо дар баъзе шаклгирии бемориҳо, яъне баъзе намуди қобилиятҳои яъне ирсӣ ҳастанд. Агар аз нуқтаи назари қобилиятҳои ақлию ирсӣ нигоҳ кунем, масалан агар падар ки сароянда ёки дар авлоди ҳамон бобо ёки ягон нафар амакаш сароянда бошад, ягон варзишгар бошад, мушнингир паҳлавон бошад, дар набираю дар фарзанди ӯ ҳамон хусусият, ҳамон дар гени ӯ мемонад. Агар аз ин нуқта назар кунем, пас агар ин дар гени падар бошад, дар гени модар бошад, ба воситаи ген дар фарзанд дода мешавад. Аммо дар инҷа мушкилоти асосӣ шаклгирии ҳамин рафтор аз психология аст. Психология маънавиёт талабота риоя мекунад. Маънавиёт талабота иҷозат намедиҳад ки ҳамон амалҳо иҷро шаванд. дар инҷо ҳарчанд ки шояд дар ген ҳаст, дар вуҷуди инсон ҳаст, лекин дар инҷа маънавиёт ҳаст, ахлоқ ҳаст. Ахлоқ, маънавиёт ӯра идора мекунад дар шаклҳои барои ҷамъият безарар, дар шаклҳои барои ҷамъият масалан бехатар, онҳоро қонеъ мегардонад. Барои ҷамъият бехатар, яъне аз нуқтаи назари ахлоқӣ. Пас дар инҷа муҳим ген нест, дар инҷа муҳим он инкишоф ва физиологӣ нест. муҳим дар инҷа ки мо дар мардум маънавиёта ташаккул бидиҳем, маънавиёти инсонҳоро яъне боло бардорем, то ки маънавиёт талаботҳои физиологиро чикор кунад, қонеъ бигардонад, талаботи физиологиро дуруст идора кунад. Суд ҳамин як чи конкретни кӯтоҳакак ҷавоб диҳед. Сабаби ба ҳамин ҳолат рӯ овардан чӣ аст конкретна? Сабаб таъсири якум сабаб таъсири зиндагӣ, яъне ки аз хориҷа ба инҷа омадагӣ. Вақте ки зиндагиро дар хориҷа мебинанд, масалан муносибата дар хориҷа мебинанд, мегӯянд ки мо дар як ҷои тамоман нохуб зиндагӣ дорем, як зиндаги мо тамоман бад аст. Вақте ки дар хориҷа мебинанд, аммо онҳо фақат ба
ҳамун ҷиҳатҳои зоҳирӣ эътибор метиҳанд, ба ҷиҳатҳои маънавиёти мардум эътибор наметиҳанд. мо ки бештар ба маънавиёт эътибор метиҳем, мо ки бештар ба урфу одатҳо такя мекунем, барои мо ин қобили қабул нест. вақте ки унҷа нигоҳ мекунанд, ҳама чиз муҳайё аст, тамоми шароитҳо барои инсон муҳайё аст, аммо онҳо ба монанди ҳайвон зиндагӣ доранд. яъне маънавият ён аз нуқтаи назари мо дар дараҷаи паст аст. онҳо аз рӯи одат зиндагӣ доранд, аз рӯи маънавиёт не, аз рӯи талаботҳои маънавӣ не, онҳо аз рӯи одат. масалан дар Америка мисоле овардан ки дар Америка дуздӣ нест. шояд барҳо кушода бошанд, дуздӣ нест, лекин дар хидамон дуздӣ ҳаст. дар ҳар як қадам дар мактабҳози ба ҷои масалан дарс хондан ба дуздӣ машғул ҳастанд. анака бинед ки сабаби ҳамин механизм дар чи аст? дар Америка тамоми талаботҳо барои инсоният чи аст? фароҳам аст. онҳо ниёз надоранд, ниёзе барои қонеъ гардонидани талаботи физиологӣ надоранд. дар хидамон ниёзҳо зиёд ҳастанд ва барои қонеъ гардонидани ҳамун ниёзҳо чикор мекунанд? шояд дуздӣ кунанд, шояд дурӯғ гӯянд, шояд фиреб кунанд, шояд дигар рафторҳои манфиро иҷро кунанд. лекин ин рафторҳои манфиро масалан дар хориҷа чикор карданд? ба танзим дароварданд. гуфтанд ки бигзор иҷозат дидем, ҳамаи корро иҷозат дидем, лекин ҷиноят содир нашавад. дар зиндагӣ, дар ҷамъияти инсоният намешавад ҳама чизро якбора масалан маҳкам нигоҳ дорид, намешавад. хоҳу нохоҳ рафтори инсоният аз як тараф мебарояд. тадқиқоти бихеваристон дар соҳаи ки ҳастанд бихеваристон? бихеваристон нафароне ҳастанд ки рафторро асоси мактаб ҳастанд. мактаб бисёр мактаби калони психологӣ аст. Уотсон асосгузораш аст. Уотсон дар ҳайвонҳо таҷриба мегузаронду, баъдан дар одамон ҳамун рафторҳое ки дар ҳайвонҳо мегирифт, дар одамон шабоҳат медод ва мегуфт ки одам ҳам низ ҳамин гуна аст. Аммо як эксперименти он нафар ӯро ба ҳайрат монд. Эксперимент чӣ гуна буд? Эксперимент ҳамин гуна буд ки барои каламушҳо бояд каламуш як душвориро мегузашту ғизоро аз он ҷо мегирифт ва ҳамин гуна якчанд маротиба ҳамин амалро иҷро кард. каламушҳо одат карданд барои дар куҷо ҷойгир шудани ғизо. баъдан маротибаи охир он ғизоро намонданду каламушҳои гуруснро сар доданд. вақте каламушҳои гурусна меравад ҳамон ҷое ки ғизо мемонданд, ҳамон ҷоро мебинад ки ғизо нест, маротибаи дигар ба ҳамон ҷо намеравад. тамом. вақти охирон маротиба ғизо наёфт, дигар ба ҳамон ҷо намеравад. аммо ҳамин экспериментро дар одамҳо гузаронданд. яъне одам бо як душвориро мегузашт ва рафтан маблағро мегирифт. ҳамон нафароне ки як маротиба маблағ ёфтанд, чашми посбонҳоро мегӯрезонданду боз медиданд ки маблағ нест. пас дар ин ҷа Уотсон ба хулосае омад ки ҳайвонҳоро идора кардан осон аст, нисбат ба инсонҳо, чунки дар онҳо як танҳо талаботи физиологӣ аст. аммо бо сабаби оне ки дар одам на танҳо шуъур балки эътиқод аст, барои ҳамин идора кардани одамон душвор мешавад. яъне барои инсоният на танҳо қонеъ гардондани як талаботи физиологӣ асос аст, балки қонеъ гардондани талаботҳои маънавӣ, балки қонеъ гардондани талаботҳои моддӣ, балки қонеъ гардондани дигар ниёзҳое ки дар ҳаёти инсон вуҷуд дорад, бо онҳо кӯшиш мекунад. барои ҳамин яъне идора кардани инсоният, идора кардани ҷамъият осон нест ва барои оне ки ҷамъият ба осонӣ идора карда шавад, онҳо аз ҳамин гуна усулҳо истифода бурданд, маънавиёта нигоҳ накарданд ва фақат ба ҳамин идора кардани ҷомеа сафарбар карда шуданд. аммо дар ҷомеаи мо ин гуна нест ва ин гуна қабул карда намешавад.
спаси зиёд устоди азиз, спаси зиёд тамошобинони азиз. Мо мавзӯи минбаъда дар доираи сабаби вайрон шудани оилаҳо, на балки ҷавонон дар назар дорем, калонсолонро низ гуфтугузор мекунем бо устод. агар ки саволҳо бошад, марҳамат дар ватсап дар комментарии админ нависед, то ки ба устод пешниҳод карда шаванд дар суҳбати минбаъда. ва дар охири ана ҳамин барнома ба якояки шумо рӯзгори хубу осоишта таманно дорам ва мехоҳам ки устод се гаперо гӯянд, ки мардум таҷрибаи зиндагии худ созанд. ман ба шумо худоҳофиз мегӯям ва устод баъд аз гуфтани се гап худоҳофиз мегӯям. саломат бошам. Якум сухан вақте ки дар бораи ҳамон ҳамҷинсгароӣ рафт, сабаби ҳамҷинсгароӣ қабул накардани яъне худ аст. мо бояд ки агар мард бошем, худро қабул кунем, яъне агар зан бошем, модар бошем, худро қабул кунем. ва қабул кардани худ як қадаме барои ислоҳ аст. қабул кардани худ. баъдан сухани дуюм ин аст, ки мо бояд дар назар бигирем, ки на танҳо барои як талаботи физиологии худ зиндагӣ кунем, балки барои талаботи маънавии худ низ бояд зиндагӣ кунем. набояд ҳар рафторро, ҳар муносибатро, ҳар суханро дар ҳар ҷо гуфт. яъне суханро ҷо ёфт, макон ёфт ва гуфт. агар рафтори шумо, агар сухани шумо мебинед ки ба касе масалан таъсири манфӣ мерасонад, бигзор он гуфта нашавад. аз гуфта нашудани сухан албатта аз ҷониби он бузургвори боло ҳам як савобе ҳаст ва мегӯяд ки агар натавонӣ ба касе кӯмак кунӣ, зарар нарасон. сухани дуюм ин аст. сухани сеюм ин аст, ки бигзор истифодаи ҳанамин донишҳои замонавиро фаромӯш накунад. аз психология ба таври васеъ истифода баранд. дар психология ҳама гуна масъалаҳо, ҳама гуна мушкилотҳо роҳи ҳалли худро меёбанд. фақат дуруст муносибат кардан, дуруст интихоб кардан кифоя аст. як чизи дигарро фаромӯш кардем устод, ташаккури зиёд. ман канали устодро мегузорам. агар худатонам метавонед ки бевосита дар саҳифаи устод обуна шавед. мо бахилиро дӯст намедорем, мо мехоҳем ҳамакаса пеш равем. дар саҳифаи устод обуна шавед ва бевосита дар устод низ гуфтугузори худатонро мустақилона дар канали устод анҷом диҳед, агар устод розӣ бошанд. албатта. худоҳофиз. насиҳат бошад. бародарони муҳоҷир дуруд, ҳамакаса хуб ҳастед? мехоҳед ки тамоми молу маҳсулотатонро ба ҳар гӯшаи тоҷикистон, ба шаҳри душанбе, шаҳри қорғонтепа, восеъ, шаҳри кӯлоб, мӯъминобод ва дигар гӯшаи канори тоҷикистон интиқол диҳед бе ягон нуқсон. рақамҳое ки дар зер мегузорам ҳамарӯза дар хизмати шумо ҳастанд. шумо аз номи канали мо гап занед, боз ба шумо нархҳо арзон карда мешаванд. молу маҳсулоти худро бе ягон нуқсон ба тоҷикистон интиқол диҳед. кафолат 100% аст. рафтем.